ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама шумо нағзен хубен, саломатиё насриниё ништиякай. Умедворам соз бошед. Мара имрӯз камтар насриним нест, маззам нестай. Барои ми қаттитон бисёр шукр намекунам. $100 баробар ба 1095 сомонӣ будай ва 100 евро баробар ба 1160 сомонӣ будай. Ха дӯстони азиз, лайк мемонен, намемонен, ба канали мо подписатсия мекунен, намекунен, ин дар ихтиёри шумо ҳай. Шуморо маҷбур намекунам. Чӣ хеле дилтон мехоҳад, ҳамон хел кортонам бикунед. ха мегузарем ба курси рубл. ана ҳами пули рубл мара настрин вайрон мекунад. Кай ин рубл боло мешавад ки ма шуморо як хушхабар батумоқӣ. Мара насрин барои ҳамин нестай. 1000 рубл баробар ба 118 сомону 40 дирҳам будай. ва касое ки дар Қазоқистон кор кардестен, кортон хуб боша, агар да бибинен 1000 тенге пули Қазоқистон баробар ба 22 сомону 89 дирҳамро ташкил мекардай. хуб чизе ки ҳасте ҳамроҳ ба шумо гуфтестем, як бор дига худтон бисанҷен охӣ. Мара маззам нестай. 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирҳам нишон метавад. Бо як бор дига худтон бибинед, касое ки дар Туркия кору фаъолият доред. 100 фунт стерлинг намедонем пул ки ҷо ҳай, ки ин 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ нишон додестам будай. Карочи чизе будай ба шумо гуфтем. Бародаро, паноҳи худо салом ген ҳамара. бо алоқа даем. худо нигаҳбонтон. хайр, ман рафтам. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. фатзор касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан, аз 10 то 15 рӯз. маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан, аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри Русия доставка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст.